салом алейкум бародарҷонои азиз, чӣ хеле ки названи видеоро дидем, чӣ гапай? Акел ангарӣ ана ҳамин рӯз аз дунё гузашт. Ана саҳар барвақт буд омадан моро хабардор кардам. Рости гап соатҳои хато накунам 6 саҳар буд омадан бигем ки дуюм одам ё сеюм одам ма дарак ёфтам. омадан гуфтам хеле нафарое ки аями бигем наздикимонаи моро ҳар рӯз мебинанд, хичон медонанд ки аями саҳар бигем дар даводави ами уже соат худашон 5 шид бегах шид. ана бародаро пеш аями чира сар кардам, хеле диден аз видеоро ки акел ангарӣ аз дунё гузашт. ана бигем бандагӣ кард. иншоалло ки навбати ҳамамон мешава, ҳамамон мерем, ҷои ҳамамон онҷа. не ки чӣ хеле медонен бачаи ёш буд. аллоҳ ҷоша ҷаннат куна, ана шоздаи ҷаннат тариқи раҳматш куна. иншоалло ки ҳар як таимо дар ҳаққиш дуо гӯем. пеш и гапа сар кардан як чиза бигӯям ки бисёри бародаро дар ватсапи ман менависонанд акай бобоҷон барои чӣ ҳар як видеое ки мепартоем мо дар намеояд, барое ки дар канали мо подписатсия накардаем. кадоми намефаҳмем, пеш як одам мефаҳмидагӣ барем бигем ки амира чӣ хеле мо каналиш дар обуна шудем, дигар видеоҳоша бинем, нишонтон метаҳам. гунаҳгор худтоне ки дар канали ма мисол обуна шудагӣ нестем, дигар наворои мара дида наметонем. барои ҳамин гуфтам ответ додам. каналда ки вақти обуна мешавед, чӣ видеое ки ма дига одаморо мепартом шумо метонед тамошо кунед. аки видео да ман намегӯм лайк бимонен, барое ки ма ба чӣ хотири видеора кам медонед ки любой блогер вақте ки як каса зубор рӯй мекуна, вақте ҳамо одам аз дунё мегзара, ҷанозаша камера мекуна. не ки ма ростша бигӯм ягон қа камера накардам, барое ки медонед ки гуноҳ ақаллан ҳамон бечора дар гуро ором хоб рава. рости гап ман навор накардам, барое ки беҳад гуноҳи сахте. хай бисёриён медонем ин чиза ки бигем мумкин нест, дуруст нест. ман накардам, рости гап навор накардам. ана хостам ҳамин хел бифаҳмонам ки ҳама бидонам, мисол буда нафарое ки аллоҳ хайршона қабул куна. хай дасти банда ҳеч намеояд, рӯзиш то ҳамин рӯза будай бигем ки аллоҳ то ҳамин рӯза бигем ки вақтиш додай, аз дасти мо ҳеч намеояд. не ки нафарое ки вақти ҳамин акел ангарӣ худораҳматӣ зинда буд, кадоме ки хайри худша расондак, аллоҳ хайрша қабул куна. вақте ки ман навора мисол аллоҳ мара сабаб кард партофтам, бигем маблағ ҷамъ шид, ана бародарое ки кӯмак кардан, кӯмаки худшона расондан, иншоалло ки хайршон қабул ай. хай рӯзиш буд будай, рӯзиш буд будай, на аз дунё гузашт. барои ҳамин бародарҷоно ман хостам ки яъне ки навор накунам ҳамин ҷанозара. худам ҳам вақт надоштам. касоне ки дар ҳамин ҷаноза будан иштирок кардан, хичон дидан ки вақте набуд якмаш. дуюмаш ки худам нахостам ки ҳамин ҷанозара навор кунам. мебинем ки дигар блогерҳое ҳастанд навор мекунанд, мепартоянд. яки ман нахостам ҳамин корро бикунам. хай бидан нафарое ки мара тамошо мекунанд, хичон медонанд дар ҳамин ҷаноза иштирок доштанд. ма касоне ки дар ҳамин ҷаноза иштирок доштанд ё ин ки пеш аз гузаштани ҳамин акел ангарӣ хайри худшона расонда буданд, ма аз замин то осмон аз ҳамат миннатдорам. баъд кадоме ки хайр кардем, чӣ иштирок кардем, аллоҳ ҳамата баракат бита. хай як рӯз не як рӯз ҳамамон бигем аз ин дунё мерем. аки медонам ки иҷа баъзе одамое тамошо мекунанд, шояд ки аз падару модари ма дам калон боша. не ки ин насиҳат не, ин чизе ҳама медонад ки як рӯз не як рӯз ҳамамон мерем. мурдан ёшиву пирӣ надорад. ҳамин вақт соатш расид, ҳамамон мерем. бародаро ин хелае ки рости гап ма пеш аз ид, ана рости гап ҳама мерава ку сари манзило дуохонӣ мерава.
мо рафта будем рости гап пеши ҳами ака лангари худораматӣ гузаштан. ман вақте ки як рӯз пеши ид рафтем рости гап як кадр гирифта будам. ҳами мазора пони сиёнка кардам. ин наворе ки шумо тамошо дорен ин навори амуҷа бигем пеши ид кардагиам. хоб бародароне ки бо мегум ки ма ҷанозара ягон майда накардам навор. рости гап навор накардам. чӣ хел бурдан чӣ хел набурдан ма видео накардам барое ки гуноҳ айда. хоб бародарҷоно хай кадомид ки дар куҷое ҳастен фарқ надора, дар муҳоҷиратен ё ки дар ҳами дохили ватанен дар куҷое бошен дар ҳаққи акаи лангарӣ дуогӯ бошен. ман ба як чиз дигара бигӯм ки оли ҳастаи нафаро ки якум бор мефаҳманд акаи лангарӣ шояд ки комментарияда оли мара ҳақорат кунанд ки фикр кунанд бобои лангарӣ ҳастаи нафарои нав мара якум бор дидестан. бародаро бигӯмтон ки ин бобои лангарие ки блогер аст ӯ бобои лангарӣ нест. дигар видеома бидурен тамошо кунен баъд медонед ки кадом лангарӣ. ман медонам оли комментарияда уҷе нависондаянд ки уҷе ҳами қае ки акаи лангарӣ гуфтам баъзеҳо нависонданд ки уҷе медонам ки нависонданд ки ин кадом лангарӣ ай ё менависонанд ки бобои лангарӣ гузашт ё менависонанд ки чӣ ба дурӯғ гуфтесай бобои лангарӣ зинда ин гапҳоро медонам оли мегам. не ки пешакӣ мегӯм ӯ бобои лангарӣ блогер нева. ин акаи лангарӣ якум видеои ма ҳами акаи лангарӣ бигем сар шида буд худораматӣ. бидунед дигар видеоро тамошо кунем бародарҷоно медонед ки кадом лангарӣ ай. барои ҳамин бародарҷоно дар ҳар куҷое ҳастен дар ҳаққиш дуогӯ бошен. хай бигем ин суме ки ҷамъ шид личениш кардем акашамни бигем тавобат кардем хонаву даршунам дигаргун шид. хай ака рӯзиш буд будай бародарҷоно рӯзиш ки буд рафт хай ҷои ҳамам ки ҳамуҷай ина рафт ай бармон. рӯзи фақат ай дасти мову шумо меяд ки дар ҳаққиш дуо кунем бародаро. фақат дуо меяд тамом ки худо бигем ки ҷоша ҷаннат куна биҳиштиш куна. хай ака ҳар касе ки кори хайр мекуна кори гуноҳ ё бад чӣ коре куна накуна ҳамам ҷомон ҳамуҷай. ин ози акаи лангарӣ оз дар бармон нест. хай бародарҷоно видео дарози бад нашава. дар ҳар куҷоен аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. бо мегӯмтон ки ин видеода ман наметавонам бигӯмтон ки мисол лайк бимонен ин гапа намегӯмтон. иш ихтиёри хутондаи ҳо дигар видеода ба хотири зубор пул ҷамъ кардан ки ҳаму акада ё апада сум ҷамъ шава хоҳиш мекунам ки мақсад лайк монен ки видео паҳн шава. не ки ама ай сарам соқит кардан буд. ина ба ҳаматон мерасонам бародарҷоно ки худо раҳматиш куна акаи лангарӣ нагузашт. хай бахшиш ки ман видео кардан натонистам барое ки бо мегӯм ки гуноҳай ба ҳамин хотир ман накардам навор ай ҷанозава. ана бародаро гуфта будам ку кадоме ки гуфта буд ман дар ватсап муроҷиат кард буд ки барои чӣ видеоҳои навбанавад мо дар намебирояд. бо мегӯм ки бидурен обуна шавем ки дигар наворои мара шумо да биёяд тамошо кунем. хай бародарҷоно рости гап ай саҳар дар ҷанозаем камтар хитон медонем ку ай ҳамун сабаб бахшиш ки ба иди гузашта табрик накардам дигар вақтам набуд ки видео кунам табриктон кунам. ана бародарҷоно иди гузашта хай гузашташам нагем мешава. ид ба ҳаматон муборак боша бародарҷонои ма. дар ҳаққи акаи лангарӣ дуогӯ бошен. кадомид обуна нашидаен обуна шавен. иншоалло ки бо дигар бародароро дастгирӣ кунем. ҳама каса иншоалло савоб беҳтарин мешавад. ин ма туда як дарсае ки ина бинем ки то дина рӯза дар бармон буд ин рӯз нестае. ира будум ки як рӯз маву там ҷомон ҳамуҷай меирем. барои ҳамин бародарҷоно канала дастгирӣ кунен. ба дигар бародаротон ироя кунен обуна шаванд. дигар бародарҳое ки эҳтиёҷманда дастгирӣ кунем ҳама каса иншоалло ки савоби беҳтарин мешавад. дар куҷое ҳастен аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша бародарҷоно ҳаматона. иншоалло ки мардуми тоҷики мо
ба номуса иншоаллоҳ. ман медонам ки хеле ки медонен ана ин хелае ки мақсад ягон канале ҳастае ки бигем ки конкурс мекуна видеое ки умуман ман шумо дар кор нест. медурӯи ба худо 300 чанд ҳазор то 400 ҳазор подписчик дора. не ки видеое ки хайриявӣ ай барои аллоҳ ай ин лишна ма 11 ҳазор яка ҳамишдам ма да 1000 та бошава одамои мефаҳмидагӣ одамои хайрхоҳ бошанд аммо 1000 та ма да бас не ки ма боварӣ дорам иншоалло дастгирӣ мекунам мисол подписатсия мекунам иншоалло боварӣ дорам ака не ки бародарҷоно агар ту хайрхоҳам набошӣ хайр кардаам натонӣ мақсад ту обуна мешавӣ видеои ма ту да меоя мисол ту тамошо мекунӣ лайки ки мемонӣ дига бародаро тамошо мекунанд шояд ки як хайрхоҳига мебина аммо эҳтиёҷманда кӯмак мекунад. ин канали ман на конкурс бигем видео мекунем на ягон на конкурса видео мекунем на видеое ки қади куча дар беақлӣ ва дига чиё. видеои мо иншоалло ки видеои беҳтарин ай кӯшиш мекунем ки ҳар як видеое ки мебарорем барои фоидаи як бародари тоҷик боша. гарчанди рекламаам бикунем ма да ҳамаи наворо мегӯм ки ма як xbet конкурси ёра не ма фақат як рекламаеро мекунам бародаро ки ма ва шумо да ӯ фоиданок боша як бигем фоидаи хича бирасона. барои ҳамин бародарҷоно кадомит ки натонам охира видеои маро тамошо кардӣ ана ё ки обуна шидӣ бигем подписатсия кардӣ ё лайк мондӣ аллоҳ гуфти гапо ки баракатат бита. хай бахшиш ки хона торик шид бародарҷоно видеоам дароз бад шид дар куҷое ҳастен аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша дар паноҳи аллоҳ бошен. ай ҳамаи шумо ман миннатдорам бародарҷонои ман дар ҳаққи якай лангарӣ дуо кунед ай дастмон ҳамин қамия дуогӯ бошен бародаро боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен хона ободу сарбаланд бошен дар паноҳи аллоҳ.